ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои асосии дорои захираҳои бузурги обӣ мебошад. Пиряхҳо на танҳо як ҷузъи муҳими манзараи табиӣ ва сарчашмаи ҳаётии экологӣ ба шумор мераванд, балки нақши калидӣ дар таъмини оби нӯшокӣ, нерӯи барқ ва хуҷагии халқ доранд. Онҳо бойгарии бебаҳои табиӣ мебошанд, ки на фақат барои Тоҷикистон, балки барои тамоми минтақаи Осиёи марказӣ аҳамияти бузург доранд. Бо таъсири тағйирёбии иқлим, пиряхҳои Тоҷикистон дар даҳсолаи охир бо суръати нигаронкунанда об шуда истодаанд. то имрӯз аз 14 000 пиряхи Тоҷикистон зиёда аз 1 000-аш комилан об шудааст. таи чанд даҳсолаи охир ҳаҷми умумии пиряхҳои кишвари мо, ки зиёда аз 60% захираҳои обии минтақаи Осиёи марказиро ташкил медиҳанд, ба андозаи тақрибан 3-1 баробар кам гардид. дар конференсияи илмии назариявие ки дар вазорати маориф ва илм баргузор гардид, роҳбарияти вазорат таъкид карданд, ки бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии беш аз 150 кишвари узви Созмони Милали Муттаҳид 14 декабри соли 2022 қатномаи дахлдор дар ҷаласаи 77 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо иттифоқи оро қабул гардид. Ин иқдом дар таърихи ҷаҳонии ҳифзи муҳити зист падидаи нодир ва беназир буда, аз нуфузи ояндаи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ шаҳодат медиҳад. аз соли 2018 то соли 2025 аз ҷониби олимону мутахассисони соҳаи пиряхшиносӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 50 адад экспедитсия гузаронида шуд, ки 170 пиряхи хурду бузурги ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳти омӯзиш қарор доданд. дар вақти омӯзиши пиряхҳо ба чунин хулоса расидан олимони кишвари мо, ки сол аз сол коҳиш ёфтани пиряхҳо дар натиҷаи дар таъсири тағйир ёфтани иқлим афзоиш ёфта истодааст. ёдовар мешавем, ки дар ҳудуди кишвари азизи мо то соли 1995 14 000 пиряхи хурду бузург мавҷуд буд ва дар зарфи 30 сол 1000 адад пирях аз таъсири тағйирёбии иқлим ба нестӣ рафтааст. иштирокчиён бар он таъкид намуданд, ки воридсозии мавзӯъҳои марбут ба пиряхшиносӣ ва ҳифзи муҳити зист ба барномаҳои таълимӣ, омӯзиши захираҳои обии кишвар дар доираи фанҳои табиӣ, ташкили маҳфилҳои ихтисосӣ барои хонандагон ва донишҷӯён ва гузарондани чорабиниҳои амалӣ дар сатҳи муассисаҳои таълимӣ метавонанд дар самти тарбияи шахсияти экологӣ аҳамияти муассир дошта бошанд. дар интиҳои конференсия иштирокчиён изҳори итминон карданд, ки баргузории чунин чорабиниҳо саҳмгузорӣ дар амалигардонии ташаббусҳои пешвои миллат ва заминагузорӣ барои рушди илмҳои табиӣ, ташаккули ҳисси масъулиятшиносӣ дар байни ҷавонон ва таблиғи сиёсати башардӯстонаи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад.